Танзим бисёр тӯйҳои мо хуб гузашта истоданд ва мо ҳам ҳамроҳи Холмуроди Сиддиқ, ҳунарманди шоистаи Ҷумҳурии Тоҷикистон, ба шумо ин саҳнаро пешкаш мекунем. Марҳамат, дар зери қарсакҳои гарми шумо саҳнаи қалингирӣ. Кани як қарсак ба ифтихори Холмуроди Сиддиқ. Ҳамин рӯз шагам занам, рӯз шагам занам, ҳамин мо ҳамин баҳонаи ҳамин тӯйи хатӣ ман рост шагам занам, ҳаминҷо келингирӣ омадагиам. Ҳа, бача чӣ дар омад? Ай дасти нами қалинги сабил монда, мо бачара зан дода наметонем. Як ҳамсоя дорем дар Россия, Россия дар кор мекунад. Духтараш ҳама духтари хубай, занашам занаки хубай, мардак мардаки хубай, лекин дар Россия. Ана ки як ҳамсоя дорем, ҳамсояро гуфтем хубра қати ҳамон занак гап бизан, ҳамон занак розӣ шава, духтари ҳамонро келин мегирем. Ана ин ҳамсоя гум шид, ана ми ҳамсоя биёям, ҳамон занак розӣ шава, духтари ана мо ҳамсояро мо келин мегирем. Анамо ҳамсоя маю. Неки мардак мана роҳи кард ки бира ҳамон духтара осақолӣ ку. Ҳамсоя гум шид. Лекин ин карай. Ҳамсоя гум шид. Гӯшояш, гӯшои наму гӯшои бачашам карай. Ҳамсоя биёяд. Авдараши бовар намекунӣ. Розӣ шава. Кар. Кар. Духтари анамура келин Як картара куф ине. Э дар гӯшои карусиабод. Ҳамсоя гум шид. Мардаки ҳамсоя. Мардаки ҳамсоя. Кариёхи. Ана гап биёям, розӣ шаваду ҳамун занак мо духтар. Э бача, як соат шуда дар ҳамин ҷо. Э бача, ту куҷо шидӣ? Як соат шуда дар ҳамин ҷо. Омад, туро равон карду. Ман рафтам, омадам, ина одуришида гуфтам, ман оҷбуро рафтем. Як соат қадам қабл дар куҷои, дар куҷои? Кай? Дар гӯшои карусия. Рафтам ман. Вай занг мегӣ, ман духтарам ва бачаи ҷуръатам наметеюм. Мега ӯ ранги оташ гӯшош карай. Мега ранги оташ карай? Кар не, карай мега, кар. Карай? Гӯшош намеша. Ман гуфтам не. Оташ модарзод карай. Тура, тура. Оташ модар. Неки бачааш тудум Россия рафт. Дар Россия гӯшора хунук зад. Баъд омад, тавбат кард, як гӯшуш мефаҳмад, як гӯшуш намефаҳмад. Ана гуфтум, ту агар духтар датеи, вай ҳамин то мехӯра, гӯш мефаҳмид, нест гап мезанад. Баъд розӣ шуд ва як коғаза навис, гуфт ки агар явоз мумкин аст, хеле чиво ӯ паноҳи паноҳи ҳамин биёра. Рӯйхати калегам дод. Як ручкаву коғаз гир, навис ҳамина. Як ручкаву коғаз гир, навис, мегум, дар гӯшаи карусиабод ина рӯйхат. Ина дорам, дорам, ина бугу. Менависам. О, навис. Бугу. Ина поён навис, барои ҳамин духтар ҷанҷол аст поёнда. Унҷода ҷанҷол барои кас навис. Бугу, бугу. Рӯйхати калинг. Рӯйхати линг. Рӯйхати линг не, калинг. Рӯйхати калинг. Ина. Якум. Якум. Чоргови зотӣ. Чоргови зиётӣ. Як кар. Говои ката ката аст, бука бука. Ҳамтари мегум ман. Амани. Чоргови ката ката. Дуввум. Дуввум. Чор той пахта. Чор пой пахта. Чор той пахта. Пахта? Мали. Чор той пахта. Севум. Севум. Чор халта орд. Чор халта торт. Дар гӯшон сиабо туро диди ха, Ҳазрати? На гуфти ку гӯшҳои так. Орд. Орд. Торт ба халта гирифта мешавад. Орд. Орд. Мали. Чор халта орд. Чорум. Чорум. Автобус. Автобус. Чӣ автобус? Автобус дар сари карда шох дорад, шох дорад. Э, фаҳмидам. Троллейбус. Э, ака, бус, бус. Э, казио. козёл. 18 халташак. Майли. Анакнун барои хешу табори арӯс. Барои хару хуги арӯс. Хешу табор. Хешу табор. Барои хешу табори арӯс. Якум. Якум. Барои додари майдаҳаки арӯс. Барои майдаҳаки додари арӯс. Сата дафтар. Сата кафтар. Кафтара дар сари қаврези мактаб наздик шуда. Дафтар. Дафтар? Майли. Барои додари майдаҳаки сата дафтар. Дуввум. Дуввум. Барои додари калони арӯс. Барои калаи калони арӯс. Барои додари калони арӯс. Барои додари калони арӯс. Якта компютер. Якта трактор. Компютер. Тр. Якта тр. Барои. Барои. Хат кашидӣ. Ина. Барои хешу табори дуру наздики арӯс. Барои дуру наздики хешои арӯс. Якум. Якум. Барои момаи арӯс. Барои момаи арӯс. Як либос хрустал. Як хрус дар болош устал. Хрустал, хрустал, куртаворӣ. Куртаворӣ. Якта куртаворӣ. Дуввум. Дуввум. Барои ҳамаи арӯс. Барои ҳамаи арӯс. Барои ама, ама, хола, ама, хола, хола, ама. Барои холаи арӯс. Хола, хола, ама. Барои холаи арӯс. Хола, ама. Барои ама холаи арӯс. Якта шу. Як. Чӣ? Якта шу. Шу. Тобо кардами? Ҳеҷ шумо дар қалам бо шу надоред. Бо шура чикор мекунӣ? Шура мешура. Ма чӣ шура чикор мекунӣ? Чӣ медонам ман хурса ҳастам. Шура чикор мекунӣ? Бега барои картошка биёрӣ. Барои картошка. Картошка, пиёз, барои. Хай. Гӯш кун. Ӯ хона чанд сола буд? Шу мекунад. Ӯ чанд сола? Гӯш кун. Ё шайле ки ӯ ҳам тавазмини ҳаста ки ӯ 247 кило. Аммо хонашо худам бигирем чӣ? Не, намегӯ 247 кило. 247 кило боша арендаш мегирем. Қати эркин. Ман намедонам, бинависон. Ҳозир ҳамаро аренда гирифтаиста. Холаш аренда эркин қати як ҷоям. Севум. Севум. Барои худи арӯс. Барои худи арӯс. Арӯса худаш ба. Арӯса худаш ба. Як пантуфли лакрони сафед. Як пои сафед. Як пантуфли лакрони сафед. Як пантуфли лакрони сафед. Як пантуфли лакрони сафед. Як пантуфли лакрони сафед. Пои росташ. Пои росташ. 36. 36. Пои чапаш. Пои чапаш. 39. Ки тобои хидр аз ман ҳаст? Худо аз ду пар мегирӣ, 8 сол мепӯшад, наширӣ мешавӣ кард. Хайр, барои пои чап 36, барои пои росташ 39. Ага, арӯзам худам мекардӣ, дар магазин як чӣ мебарад? А? У? Э? У? Э? Гап хаф кунӣ, гӯшош намефаҳмам. Хаф кунӣ. Бугу. Я бохтре мебирам. Бегу хаф кунӣ, гӯшош намефаҳмам. Хаф кунӣ. Хаф кунӣ. Бугу. Нами, яктаги формачаи. Яктаги бачаи. Формачаи. Формачаи. Бачагонаи. Бачагонаи. Японӣ. Японӣ. Барои. Барои. Бачаҳои арӯс. Тобо кардаме? Бо арӯс бача дорад? 4 та бача дорад.